хадамоти гумруки тоҷикистон мегӯяд 5000 тақвими як созмони масеҳиро дар фурудгоҳи байналмилалии душанбе боздошт ва мусодира кардааст. масъулини хадамоти гумрук дар нишасти хабарии ин ниҳод тавзеҳ доданд, ки ин тақвимҳо хусусияти таблиғи дини бегонаро доштанд. таърихи 18 декабри соли 2018 ҳангоми гузарондани амалиёти гумрукӣ дар фурудгоҳи ҳавои шаҳри душанбе аз тарафи кормандони мақомоти гумрук зиёда аз 5000 адад варақаҳо тақвимҳои дорои хусусиятҳои тарғиби дини бегона ки ба калисои баптистҳо тааллуқ дошт муайян карда шуд. Баъди гузарондани таштиш дар вазорати фарҳанг несту нобуд карда шуд. ҳар гуна сурат, ҳар гуна навиштаҷоте ки ба ин дини бегона тарғибгар буданд, характери тарғибӣ доштанд. як рӯз қабл созмони масеҳии калисои баптистӣ ки дар тоҷикистон сабти ном шудааст хабар дод, ки ин тақвимҳо бо далели доштани оятҳо аз инҷил мусодира шудаанд. дар зимн хуршед каримзода раиси хадамоти гумрук ҳам гуфт онҳо аз паҳн шудани маводҳои чопие ки тарғиботашонро қонунгузории тоҷикистон пешбинӣ накардааст ҷилавгирӣ мекунанд. он маводҳои чопие ки дар он бугем ягон навиштаҷотҳои ва бугем иғвогарона ё навиштаҷоти тарғиботие ки дар қонунгузории мо пешбинӣ шуд бошад, албатта ин маводҳои чопӣ дошта мешаванд, ёнда мешавад барои паҳнкунии минбаъда бугем иҷозат дода намешавад. мақомоти вазорати фарҳанги тоҷикистон ки бар асоси хулосаи онҳо тақвими созмони масеҳӣ мусодира шудаанд дар ин бора шарҳе надоданд. дар кумитаи дини тоҷикистон гуфтанд, ки асли баҳс ба шумораи зиёди тақвимҳо рабт дорад. ба қавли ин ниҳод вақте 5000 тақвим ба кишвар ворид карда мешавад маълум аст, ки он танҳо дар дохили иттиҳодияи динӣ истифода намешавад. маълум аст, ки ин дар дохили иттиҳодияи динӣ амалӣ карда намешавад. маъракаи тарғиботӣ ба ин аллакай як нав қонуншиканӣ маҳсуб мешавад. гузашта аз ин тақвимҳо ки муҳтавои динӣ доштанд пеш аз ворид намуданашон ба тоҷикистон аз ташхиси давлати диншиносӣ гузаронда нашуда буд. ба ҳамин хотир кумита баъд аз оне ки онҳо мусодира шуданд ба он баҳои дини ҳуқуқӣ медод, хулосаи манфӣ баъди гузарондан аз ташхиси давлати диншиносӣ хулосаи манфӣ дод. ба гуфтаи мақомоти кумитаи дини тоҷикистон калисои баптистӣ дар тоҷикистон ҳамагӣ 200 пайрав дорад, вале тақвими ворид кардааш чанд баробар бештар аз ин рақам аст. бар асоси қонун созмонҳои динӣ бояд мувофиқи шумораи пайравони худ ба кишвар адабиёт ворид кунанд.